20 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи барзуди ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон майдончаи муосири варзиширо мавриди истифода қарор доданд. майдончаи варзишии замонавӣ аз тарафи соҳибкори саховатпешаи маҳаллӣ Ризвонзода Сафар сохта шудааст. оилаи Ризвоновҳо дар пайравӣ аз иқдомҳои созандаю ташаббусҳои беназири пешвои миллат иқдом гирифтанд, ки барои ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш дар фурсати кӯтоҳ чунин як иншооти муосири варзиширо бунёд намоянд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии пешвои муаззами миллат, президенти кишварамон дар сиёсати имрӯзаи худ ҷавононро ҳамчун қувваи бузург ва пешбарандаи миллату давлат мешуморанд. барои баланд бардоштани мақоми ҷавонон дар ин кишвар як қатор корҳои созандагӣ ба анҷом расиданд. дар самти варзиш бошад, қариб ки ҳамаи шароитҳо дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам муҳайё шудааст. ҷавонони деҳаи Дерзуд ду Барзуди ноҳияи Рӯшон низ сиёсати оқилона ва хирадмандонаи пешвои миллатро дастгирӣ менамоянд ва қариб ки дар ҳама чорабиниҳои сиёсӣ ва ҷамъиятӣ фаъолона иштирок менамоянд. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи пешвои миллат ва дастгирии ҷавонон дӯстдорони варзиш, як майдончаи варзишии ҳозиразамон дар деҳаи Барзуд ноҳияи Рӯшон аз тарафи мо ҳамчун тӯҳфа сохта дода шуд ва имрӯз хушбахтона аз тарафи пешвои миллат ин варзишгоҳ ифтитоҳ карда шуд ва ҷавонон дар оянда метавонанд дар ҳамаи мусобиқаҳо, чорабиниҳои варзишии минтақавӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмиллӣ иштирок намоянд ва парчамдорори миллату давлат шаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз иқдоми ҷавонмардонаи соҳибкори маҳаллӣ изҳори сипос намуда, амали бунёдкоронаи ӯро намунаи ибрат арзёбӣ карданд. иттилоъ дода шуд, ки масоҳати умумии майдончаи варзишӣ 800 метри мураббаъ мебошад ва дар он бозиҳои футболи хурд, волейбол ва баскетбол гузаронида мешавад. барои анҷоми корҳои сохтмонӣ сокинони деҳа дастаҷамъона ба ҳашар баромада масолиҳаи хушсифатро истифода карданд. акнун ҷавонону наврасони толебаланди ин гӯшаи зебоманзари Тоҷикистони соҳибистиқлол имкони васеъи машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзишро дар ин майдонча пайдо карданд. дар шафати майдончаи варзишӣ майдони васеъи футбол мавҷуд аст. ҳамчунин як майдончаи бозӣ барои кӯдакон низ бунёд шуда истодааст ва он рӯзҳои наздик пурра ба истифода супорида мешавад. ба пешвои миллат иттилоъ доданд, ки дар ҳудуди ноҳияи Рӯшон 3 майдончаи муосири варзишӣ мутобиқ ба талаботи замон бунёд шудааст ва ҳоло сохтмони боз 3 майдони варзишии дигар низ бо ҷалби ҷавонмардони саховатманд идома дорад. аз тарафи пешвои миллат президенти кишварамон солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои маълуми эълон гардид. дар баробари майдончаи варзишӣ аз тарафи мо дар масоҳати 5 гектар боғҳои мевадиҳанда ташкил шуданд. ана ин миқдори дарахтҳои мевадиҳанда аз минтақаҳои Рашт ва Хатлон оварда шуданд, ки дар як муҳлати кӯтоҳ, дар як сол, яъне як нисфи онҳо ҳосил доданд. инчунин аз тарафи мо як меҳмонхонаи замонавӣ барои сайёҳони хориҷи ватанӣ, як бозори сохтмонӣ ва кишоварзӣ, як ҳамоми замонавӣ барои сокинони деҳот, ки 60-70% сохтмон ба итмом расид ва мумкин аст ки дар соли оянда дар 30-солагии ҷашни истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шавад. дар оянда мо тасмим мегирем барои бунёди иншоотҳои нави гуногуни замонавӣ, ки то ки зиндагии мардум беҳтар шавад ва диёри мо зебо гардад. дар маҷмӯъ дар ноҳияи Рӯшон беш аз 20 иншооти варзишӣ мавҷуд аст. айни замон дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Рӯшон 646 нафар наврасону ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш ҷалб карда шудаанд. бо мақсади таъмини рӯшноӣ дар атрофи иншооти варзишӣ сутунпояҳои оҳанин насб гардидааст. бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани майдончаи замонавии варзишӣ дар деҳаи Барзуди ноҳияи Рӯшон боиси хушҳолии сокинон гардид, зеро онҳо дер боз интизори қомат афрохтани чунин як иншооти варзиширо доштанд.